ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, дӯстони азиз, маърамат сурат маълумотшро кунед, фурӯшта эълонда мегузорем. дар имрӯза навор баратон ҳастад Toyotaҳои Camry ҳастанд ки бо нархҳои арзон, Opelҳои Sedan ва Opelҳои Caravan, дӯстони азиз, Hyundai Sonata, мошинои Hyundai Solaris ва дигар намуд мошиноам ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҳастанд ки ҳамашона ба дастарошна сум наракунад. ба ҳамин хотир навори моро то охираш тамошо кунед, то навори мо да лайк гузорем ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 147 сомонӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдро Mercedes-Benz C-Class баъдро ки сечка объёмни соли барои 6 1998 ҳастад ки бензин газ зардош кор мекунад. моторш мегӯяд 8 литра коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин тоза мегӯяд, ягон камбудӣ надорад баъдрон. ҳозир ҳамаи маълумотша фаҳмода метиҳем. мошин 4 диска 4 табалонаи нав 80%. хоб 8 моҳи дига мегӯяд танировка, 8 моҳи дига ҳуҷҷат, кондитсионер, абагирев сидени, электропакет, хадавои кадагӣ ва мегӯяд хадавоиша мегӯяд ҳамин нав 1 ҳафта чиз мегӯяд дар 4000 сомон мегӯяд полни худ мегӯяд хадавоя зубор мегӯяд ҳамаша нав кадем 4000 сомонида полни худ хадавоиша мегӯяд нав кадаги аст. мошин мегӯяд бениҳоят тоза мегӯяд, ягон расход надорад, тоза фақат мегири газ метиҳӣ. хоб дастфирош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 62000 сомонӣ баъдрон бо арзонтар мешавад. ин мошин дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки номи пешинаш ҷиникулда қарор дорад. номи ҳозира ноҳияи дӯстӣ, номи пешинаш ноҳияи ҷиникул. одамоне ки наличка мехаранд бо арзонтар мешавад. дар рақамҳои мегафон ҳаста кор мекунад ва рақамҳои тселшунам кор мекунад, ватсапам пайваст доранд. мошин ҳама ҷош кор мекунад 100% бе ягон расход, бе ягон камбудӣ. 4 диска 4.80%. маърамат хена бо маълумотош ҳаста дӯстони азиз, бо маълумото иловагиша тариқи телефон худатон гирен. одамоне ки наличи мегирад арзон мешавад ё ки ягон мошинои арзонам боша мегӯяд болоиш пултиам мегӯяд алишам мекунем. ягон мошин болоишам пултиан ҳамин хел вариантҳои алишам ҳастанд. маърамат хай бо маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон занг зада гирен. маърамат. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузови Caravan соли барои 6 1997 аст ки бензин газ зардош кор мекунад. моторш мегӯяд Presto 6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин баъдро мошин мегӯяд умуман такси гаштагӣ нест. 4 табалон мегӯяд пачка, 4 дискаҳои рамашка, 1 сола ҳуҷҷат кадагӣ, кондитсионер дорад, кор мекунад, электропакет задагӣ пӯшидагӣ надорад, дамкрат, кулуч ҳамаш мега комплект мега ҳаста ва хадавошам нав кадагӣ. мошин мега такси гаштагӣ, салоншам тоза. магнитофон ҳамаш радной баъдрон. мошине ки ҳама чиз дорад, ҳама ҷош кор мекунад, радной краска хеле савза. мошин мега дасти як одами калонсолда, яъне ки як одами деда гаштагӣ аст. мошин мега такси гаштагӣ нест, фақат корҳои оилавӣ катӣ. мошин вариантҳои алишам аст, алишам ахида мегем. хоб ин мошин дар ноҳияи ҷергатол қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 36000 сомонӣ баъдро ки бо арзонтара мешавад. ягон опелои арзонтар боша мегӯяд тия мега болоиш сум тия мега мешавад соҳибшон як болоиш 15000 20000 мисол хайхто пешниҳод кунен. ягон хечбе гоша мега болоиша пултия мешавад. мошин дар ноҳияи ҷергатол ва нархи мошин 36 та конкретна бо муомила мешавад. ина рақамошон пастияни кор мекунад ва дар рақамошонам ватсап пайвазро маърамат занг занед. се мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Sonata аст ки соли барои 6 2011 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. моторш мегӯяд 2 литра, коробкаш автомат аст, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд қайди танировкаш мегӯяд то моҳи декабра срок дорад, яъне ки ҳуҷҷат то моҳи декабра ва танировкашам то моҳи декабра ҳуҷҷат дорад. 4 табалонои қариб ки нав аст, 4 диска, электропакет, кондитсионер, кожни салон, ҳамаш монитор, ҳамаш 100%. ҳолати мошин мега беҳтарин баъдро хеле ки дасти як одамда гаштагӣ. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 102000 сомонӣ баъдро бо арзона мешавад.
102,000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. Ина рақамои Тоҷикистоншон ҳастанд кор мекунанд ва рақамои Россияшон дар ин рақамои Россияшон имо WhatsApp пайваст доранд. Раднои краска сафед мошин мегӯяд тоза бе ягон камбудӣ гуфтаи соҳибшон. Ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад, ҳамаш заводскои аз худаша. Ин мошин бадрон дар шаҳри Бохтар, яъне ки ноҳияи Калхозобода қарор дорад. Шаҳри Бохтар, Қорғонтепа дар Калхозобод. ҳад рақамошон кор мекунад. Марҳамат дӯстони азиз, бо арзонтар кардан метавонед мегӯяд соҳибшон. Дигар маълумотҳои пурраша гирем. шумо намакард ҳамхали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, агар шумо ҳам марҳамат сурат маълумот рақамотон ва адресоша нависа кунед, ин ҳам хел фурӯшда мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон подписаш кунем. чорум мошини навбатии мо ҳастад дӯстон. мошини Алишия ҳастад ки Opel Astra F ҳастад ки дар кузофи караван бадрон, яъне каравани Алишия ҳастад. ҳозир ҳамаша фаҳмонда метиҳем. соли барои 1996 бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош простой 1.6 литр, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд беҳтарин. 4 баллонаи 70%, хадаҳои кадагӣ, 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. 4 калпак, 4 баллонаи 70%, 3 моҳ ҳуҷҷат. мошин мегӯяд ҳама ҷош 100%, салон бениҳоят тоза. салон баъдро ранги солои 97-98 сола. салонш бениҳоят тоза, раднои краска. ин мошин баъдро дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. фақат алиш мешавад ба ягон Opel хечбек ёки Opel Sedan кати алиш мешавад. агар кадоми шумо сахт харидор ки бошед, дар рақамошон нависта ҳастед, яъне вайша худашон соҳибшон мегӯянд тоқа алиш мегӯяд. агар харидани боша мегӯяд, нархаш мегӯяд бо маслиҳат тариқи телефон, не ки асосӣ мегӯяд фақат алиши кати Opel хечбек, Sedan, ҳамин хел вариантҳо бошад. марҳамат, мошин дар территорияи Кӯлобда қарор дорад. ду та рақам ҳаст, ҳад рақамошон кор мекунад. Мегафон ва Вавилон. марҳамат, дигар маълумотҳои 100% пурраша аз соҳибашон дӯстон азиз гирем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Toyota Camry ҳаст ки соли барои 6 2007 солае ки созишшудааш мегӯяд бензини холӣ. хоб мотор 2.4 литр, коробкаш автомат, системаи мошин мегӯяд беҳтарин. мотор мегӯяд беҳтарин система аст, коробкаш хубай, 1 сола ҳуҷҷат кадаги аст, кондитсионер, электропакет, 4 баллонаи 80%, 4 диска, мошин раднои краска сафед, нахаду. маълумотҳои иловагӣ дӯстони азиз, яъне ки тариқи телефон мегӯяд соҳибшон. 1 сола ҳуҷҷат кадаги, коробка мотор 100%. нархи мошина мегӯяд 74 та гуфтаем, бо арзонам мекунем мегӯяд соҳибшон. ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. мегӯяд срочно сум дар кора мегӯяд алиш намеша тоқа суми холӣ 74 та бо муомила дорад. намедонам чақа арзон мекунанд. ин наша аниқ када гирем. мошин дар территорияи Душанбе, рақамошон мегафон ҳастад. марҳамат, дигар маълумотша гирем. боз бояд тайга Toyota Camry ҳастад, ваш дар ахир ҳастад, ваш бо арзонтарам ҳастад дӯстони азиз, яъне хай бо қатишон гап зада дигар маълумотша мегирем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред подписаш кунед. агар шумо мошини хар бошед, дар комментари нависед чӣ хел мошин ба шумо дар кора. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F ҳаст ки дар кузофи Sedan, соли барои 6 1993 ҳаст ки бензин газ ардаш кор мекунад. мотор простой 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду бадрон. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат кадагӣ ва 4 баллон мегӯяд нав ҳаст, салонам тоза, мошин мегӯяд нахаду, раднои краска. хоб дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 16500 сомонӣ. боз нархи мошин мегӯяд маслиҳат дорад, яъне ки дастрош мегӯяд сум дар кора. одамони харидор занг зана, нархша мегӯяд бо маслиҳат мекунем, фақат харидории аниқ. агар ҳамин Sedan баъдро арзон, агар ки мисол савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо када гирем, барое ки мошин арзон аст, мумкин ки савдо шуда боша, яъне аниқ нест, барое ки ин мошина дина уже фурӯшда монда будам. мошини дар шаҳри Душанбе 16500 сомонӣ. марҳамат, занг зад, дигар маълумоти пурраша гирем. рақамошон Вавилон. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд тайга аст Toyota Camry ҳаст ки светои сафед, соли барои 6 2008 солае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. моторш мегӯяд 2.4 литр, коробкаш автомат, системаи мошин мегӯяд беҳтарин.
мошин 4 та баллони 80%, 4 диска, салон тоза, электропакет, консоли, родной краска. мошин мегӯяд ҳолати хуби беҳтаринда қарор дорад. не ки баъдро мошино мегӯяд нархи ахироншай арзон намешавад, беҳуда мегӯяд нороҳат накунем. ин мошин дар шаҳри бохтарда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 71 000 сомонӣ ки нархи ахиронша мегӯяд дигар арзон намегирем, беҳуда мегӯяд нороҳат накунем, чунки одамони коргаре мегӯяд фақат одамони наличӣ мехарадагӣ. мошин мегӯяд 100% мегӯяд биёбӣ мегӯяд нархи ахироншай дигар арзон намешавад. ина рақамош рақамо мегафон ҳастанд, кор мекунад, дигар маълумоти пурра аз ҳамин рақамо бадрон. шумо дам агар ҳамхари мошинои фурӯшӣ бошад агар ё хона замин квартира маърамат сурат маълумот ва рақамотро нависа рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада албатта мегузорем. дар имрӯза навор ҳамин мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.